иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. салому дуруд ба шумо тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро бо умеди тинҷиву осудагӣ, таъмини адолати иҷтимоӣ ва риояи қонуну тартибот аз фаъолияти милитсияи кишвар манзур медорем. бо шумо ҳастам Моҳрухсор Таваллузода. дар шуъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе нисбати зану шавҳар барои содир намудани ҷинояти тамаҷҷоҳӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. гумонбарон тариқи одноклассники саҳифаи занона боз намуда барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ эълонҳои диққатҷалбкунанда нашр намуда. бо ин восита аз ҷавонони шаҳватпараст дар шакли электронӣ ҳамчун пешпардохт аз 100 то 500 сомонӣ гирифта онҳоро фиреб додаанд. шарҳи бештар дар гузориши майёри милитсия Сироҷдини Шакурӣ. раҳа светофор 46 биё занг забода номером 46 адресои бо мақсадҳои ғаразноку ҳадафҳои нопок истифода намудани шабакаҳои иҷтимоӣ дар доираи талаботи қонунгузории ҷавобгарӣ дар пай дорад. кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи санҷиш ошкор намуданд, ки шаҳрвандон Бобо Назарзода Парвиз соли таваллудаш 1993 ва Тошакова Зебо соли таваллудаш 1997 ки бо ҳам зану шавҳаранд дар саҳифаи иҷтимоии одноклассники саҳифаи занона бо номи муставори Бонубону ба қайд гирифта навору расмҳои ғайриахлоқиро ҷойгир ва барои анҷоми хизматрасонии шавонии пулакӣ эълон нашр карданд. таассуфовар аст ки Бобо Назарзода Парвиз бо мақсади ба даст овардани маблағи ночизе ҳамсари худро ба ин амали нангин водор карда ӯро ҳамчун зани сабукпой ба манбаи даромад табдил додааст. номбурдагон бо нашри чунин эълонҳои бардуруғ ҷавонони зиёдеро ба доми фиреби худ гирифтор намуданд. гӯё барои қонеъ сохтани нафси шаҳвонӣ ҷавононро ба маконҳои гуногун даъват намуда аз онҳо дар шакли электронӣ аз 100 то 500 сомонӣ пешпардохт гирифтанд. ман дар шабакаи интернетӣ одноклассник сайти духтарӣ кушода эълон мегузоштам ва телефонҳо дар меҷикдум зану болосрӯӣ мекард. баъд пул мепартофтан ва ҳамон чордиш мекардем фиреб карда. тибқи санҷишҳои пешакӣ ин зану шавҳар давоми 1 сол мешавад ки ба ин амали нангин машғул гардида дар ин муддат наздики 1000 ҷавони шаҳватпарастро фиреб доданд. айни замон номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта тафтишоти пешакӣ идома дорад. дар рафти чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ тавонистанд фаъолияти боз як нафар мардумфиребро ки гӯё бо воситаи сеҳру ҷодӯ ва дигар амалҳои зидди мазҳабӣ ба ниёзмандони гумроҳашон дармон мебахшад ошкор намуданд. шарҳи кирдорҳои авомфиребонаи ин нафар дар гузориши майёри милитсия Эҳсон Абдуллозода. ба роҳе ки мардако роҳи баъда наравад, пеши духтарон наравад, пеши роҳша қилқатӣ мебанданд, хона биёянд, қати заношон бошанд гуфтанд. ана ин риштора ман гуфтеса ҳамае ки корое ки ман мекунам ай 100 сомони зиёда то 2,5-3,000. воқеан ҳам бовар кардан ба ин гуна мардумфиребон нишонаи он аст ки то ҳанӯз бархи шаҳрвандони гумроҳу бесавод ва дар ҷаҳли мураккаб гирифтор ба лухтаку санг, шамъу сӯзан ва дигар ашёҳо бовар намуда дороии худро аз даст медиҳанд. худ қазоват кунед, оё чунин ашёҳои карах метавонанд муносибатҳои оиладориро гарм ё сард ва ё ба одамон кушоиши кор бахшанд? албатта не. муносибатҳои оиладорӣ
кушоиши кор ва дигар ваъдаҳое ки сеҳргарон ба корафтодагон медиҳанд танҳо дар натиҷаи амалу рафтор дар доираи ахлоқ ва меъёрҳои қонун ба даст меоянд. Дар натиҷаи дойр намудани чорабинаи оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ парда аз рӯи кирдорҳои мардумфиребонӣ боз як нафар сеҳргар бардошта шуд. Шаҳрванд Каримова Муслимахон Раҳматовна соли таваллудаш 1966 сокини кӯчаи Синои ноҳияи Рӯдакӣ чанд муддат инҷониб бо ваъдаҳои бардурӯғ аз қабили гарм намудани муносибатҳои зану шавҳар, бастани пеши роҳи онҳо барои бо дигар нафар ҳамбистар нагардидан, кушоиши кор, бахткушоӣ ва дигар амалҳои дурӯғин шаҳрвандонро ба гумроҳӣ бурда бо ҳамин восита маблағ ба даст меовард. Барои боварии шаҳрвандонро ба даст овардан номбурда бо сохтани лухтак, навиштаҷот дар санг, қулф, сӯзану ришта, маҳсулоти хӯрокворӣ ба шаҳрвандон пешниҳод намуда гӯё тавассути ин ашёҳо сеҳру ҷодуро анҷом медодааст. аз рӯи нишондоди боздоштгардида ӯ барои гарм ё сард кардани муносибатҳои зану шавҳар бо сохтани лухтак аз нафарони гумроҳӣ ба наздаш омада аз 2 то 3 ҳазор сомонӣ талаб намуда ба даст меовардааст. дар вақте ки ман кукларо тайёр мекардам мегуфтам ки ина тайёр кардам бар дар қабристон ситораҳо бромаданда дар қабристон гур кун чтобы туда шурутар гарм шавад часпида монад. лухтак чанд сум арзиш дорад? лухтак 2,5-3 ҳазор. барои чӣ дар қабристон бояд ки кӯк кунам? барои он ки ситораҳо дар ҳамин қабристонда хушрӯ метовад, хел хоно мишад намекунад, хушрӯ метовад. барои ҳава ина гарми када нависта метиям да гарми мемонад, зани шура гарм мекунам. ина дар куҷо истифода мебаранд? ина дар хонашон гармида мемонад. ин санга обши корое ки ман мекунам сахттар бошад то 2,5-3 ҳазора мегирам, пасттар бошад 800 кам намегирам. 700 сум гирӣ мара паҳат фирев кард я модамон 700 сум шумо барои чӣ додед? барои ман гуфт ки инами сеҳру ҷоду мекунам, ёрдам мекунам, мебия занаду хеле гуфта ҳеҷ ком накард, фиревам кард, рафт афшид, гармӣ мекард меовард. ба воситаи чӣ гармӣ мекард? ман намедонам, як қити гугӣ дадод гуфт даргирондем тамом он қити. ҳамзамон номбурда ки дар бораи тиб умуман тасаввурот надорад ба беморони гуногун ваъдаи шифо дода бо найрангу макрҳои хос онҳоро саргардон кардааст. саломати хуб набуд, ҳаме одам буд ки саломат ба ҷо меорам, наки ҳеҷ чӣ нашид дуруғ. кирдорҳои сеҳру ҷоду ва мардумфиребонаро номбурда дар манзили ба иҷора гирифтааш анҷом дода ҳангоми аз назаргузаронии истиқоматгоҳаш аз он ҷо як адад китоби сеҳру ҷоду дарёфт карда гирифта шуд. Каримова Муслимахон ин китобро аз Федератсияи Россия оварда дар асоси он амалҳои мардумфиребонаашро содир мекардааст. бо назардошти он ки дар кирдорҳои номбурда кирдорҳои қаллобӣ дида мешавад, нисбаташ маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. инамин чизое ки ман мекунам инода бовар накунедон, ин залал дораду фоида надорад. залал ба ҷебаки шумо сум меравад, неки фоида надорад. ҳамаш дурӯғай, ин шайтонияй барои пул. гарчанде ҳелаву макр ва бутил будани афсункориҳои ҷодугарону фолбинҳо кайҳо ошкору маълум гардида бошад ҳам, вале маҳз эътимоди баъзе аз шаҳрвандони гумроҳ боиси аз байн нарафтани ин тоифа гардидааст. гузоришҳои навбатӣ низ оиди авонфиребии 2 нафар зан омода гардидааст. хурофот бештар дар байни нафароне ки камтар таҳсил кардан ё сатҳи донишу маърифати илмияшон паст мебошад шакл гирифта рушд менамояд ва оқибат инсонро ба гумроҳиву ҷоҳилӣ оварда мерасонад. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ омодасозии барномаҳои махсуси телевизионӣ ва аз макру ҳилаи соҳирону ҷодугарон огоҳ намудани шаҳрвандон мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд нафароне ки ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ҳанӯз ба фолбинию ҷодугарӣ машғуланд. вазорати корҳои дохилӣ то аз ҷомеа пурра решака намудани ин зуҳуроти номатлуб бар зидди он муборизаи беамон мебарад. аз ҷумла зимни санҷиш аз ҷониби кормандони шуъбаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар гурӯҳи ноҳияҳои ҳисор дар ҳудуди шаҳри мазкур муайян карда шуд ки шаҳрванд Мусоева Фирӯза соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ҳамин шаҳр ки ҳамагӣ то синфи 8 хондааст бо истифода аз усулҳои маккорӣ ба фолбинию ҷодугарӣ машғул аст. дар асл
то синфи 8 пура тамом кардагӣ набудам. Ай ҳамин синфи 8 буромадам. Ман дар ҳамин коро баштим корое ки масалан фреб мекардам мардума. Пули калон мегирифтам. 400 сом аз кудомам. Ай бандум 160 сомон мегирифтам. Ай қайтармам унам тух кати гармӣ мекардам. Қулф кати мебастам. ҳамин чизор кати ин ҳамин латора ма дар тори испан қайчи када партофта қайтарма мекардам, кушоиш мекардам. зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматию як миқдор ашёҳои карахт ба монанди қулф, шона, сӯзан ва дигар маҳсулотҳои хӯрокворӣ дарёфт гардид ки ҳамаи онҳо ба истилоҳ ба муштариёни ихлосмандони ин мардумфиреб ҷамъ оварда шуда бо мақсади гармию хунукӣ ва кушоиши кору пешравии зиндагонии онҳо истифода мебурд. вале чуноне ки худи ӯ иқрор аст, иҷрои чунин амалҳо ҳаргиз аз дасти касе бар намеояд. вале шаҳрвандони зудбовар ки зери таъсири психологии фолбинон меафтанд, вақт ва пулу моли худро сарфи чунин амалҳои пур аз ҷурму гуноҳ мекунанд. ин кори ма ҳақиқат надошт. ай пеши худам ҳамин мардума фреб карда, пулошона кор карда, рӯзи зиндагӣ ма пеш мебурдам. ин корои ма ягонташ ҳақиқат надорад. масалан туморе ки ин мардумфиреб аз рӯи китоб рӯбардор кардаасту 4 метр дарозӣ ва 400 сомонӣ арзиш дорад, ба қавли ҳуқуқвайронкунанда ҳар нафаре ки инро дастрас намояд, мушкилоташ бартараф мешавад. иҷара ма ягон чира намедонам. ай пеши худам навистагим. ай соҳиби бесаводим, ай пеши худам нависондагим. шамаҳмаш ай соҳиби бесаводи худам. нисбати ин авонфиреб тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати минбаъд такрор накардан расман огоҳонида шуд. ҳамин корое ки мардум мара дар ҳамин навор мебинад, ҳамин корода бовар накунем. корои фолбинӣ, муллогӣ, ҷодугарӣ, ин корое ки худсозие ки ай дасти худмон мекунем, мардума фреб мекунем, пулшона мехӯрем. ин корое ки дард доранд, беморӣ доранд, манам аз раванд духтур да шикоят кунанд. дар ин кор ягон вақт набиям. барои ин кор ҳақиқат надорам. ҳама кори дуруғай, фребай. ин коре ки ман дуруғе ки кардам, фребе кардам, пули шуморо хӯрдам, шуморо фреб кардам. бори дигар ба иттилои кулли шаҳрвандон расонида мешавад ки ҳамаи амалҳои фолбинону ҷодугарон комилан хилофи шариати дини мубини ислом ва талаботи қонунгузории кишвар буда, ботил будани онҳо возеҳу ошкор аст. вобаста ба ин аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки дар мубориза бар зидди ин зуҳуроти номатлуб бетараф набошанд. мардумфиребон бахусус он нафароне ки аз боварии динии шаҳрвандон сӯистифода мебаранд, пеш аз ҳама мехоҳанд дар ҷомеа худро бо ҳар роҳу восита маъруф ва овозадор намоянд, то ин ки дар паси дари онҳо шаҳрвандон саф кашида барои дармони дарди худ ва осонгардонидани мушкилоташон навбатпоӣ намоянд. ин навбат боз аз боздошти нафаре мегӯем ки ба ин восита дар байни одамони зудбовар чеҳранамоӣ намуда бо ваъдаҳои бардурӯғ тавассути сеҳргарӣ шаҳрвандонро саргардон намудааст. кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ аз боздошти боз як нафар сеҳргар хабар медиҳад. ин нафар Мирзоева Зулайхо соли таваллудаш 1960 иқоматкунандаи кӯчаи Фирдавсии шаҳри Душанбе маъруф бо тахаллуси Зулияи Фолбин мебошад ки номбурда чанд муддат ин ҷониб ба сеҳргарӣ ва дилгармӣ кардан машғул мебошад. ин зани рӯзгорида бар ивази гарм ва сард намудани муносибатҳои оилавӣ, бахткушоӣ, кушоиши кор, албатта ба воситаи сеҳргарӣ аз шаҳрвандон маблағҳои калони пулӣ талаб намуда ба даст овардааст. ҳангоми аз назаргузаронӣ мизи утоқи кории номбурда воқеъ дар манзили истиқоматиаш ашёҳои ба монанди қулфу калид, кукла, риштаву сӯзан ки барои анҷом додани сеҳру ҷоду истифода мешаванд дарёфт карда шуд. аз соли 2010 ҳамин кора мекардам, ҳозира кардестам. як бор қапидагӣ будан ман, ин дуи маротиба қапидан ман. ин ҳамин кора ҳамаш дурӯғай. барои сум шуда ҳамин кора кардам. кукла ман ин гарми хунукиш 200 сомонай. ҳамани ҳамаш якҷоя. ман ин тахтаҳо наабратку 150 сом мегирам. сета қулфуш катияю. оид ба ҳолати мазкур нисбати ҳуқуқвайронкунанда маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда мавриди чораҷӯӣ қарор дорад. боз аз ошкорёбии сеҳргарӣ навбатӣ маълумот медиҳем.
мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб намудани ҷодугарону фолбинҳо пайваста рейду амалиётҳо гузаронда чеҳраи чунин афродро ба мардум мешиносонад то ба доми фиребу макри онҳо наафтанд. аз ҷумла кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи рӯдакӣ дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабинҳои оперативию санҷиши шаҳрванд шарипова зебунисо соли таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакиро дастгир намуданд ки номбурда дар манзили истиқоматии худ бо истифода аз ҳар гуна ашёҳо ба сергариву ҷодугарӣ машғул гардида бо ин роҳ маблағ ба даст меовардааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем ки бо амалҳои солеҳ кору пайкори созанда ки дар доираи қонун асос мегирад қадами устуворона ба пеш гузошта рӯзгори худро ободтар менамоед. то дидори навбатӣ тансияту хотирҷамъ ва саодати рӯзгори шуморо хоҳонем. хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.